айни замон мо дар маркази дилхушии кӯдаконаи фантазия қарор дорем ва бояд қайд кард ки лоиҳа озмуни моҳпайка рӯзи дуввум аст ки барои гулдухтарони айсини 5 то 10 сола баргузор мегардад. лоиҳа озмуни моҳпайкар ба хотири дар вуҷуди кӯдакон бедор намудани ҳисси зебоӣ ва зебоипарастӣ баргузор мегардад. кӯдаконро мебояд то дар рӯи саҳна ҳунару маҳорати хешро ба доварон нишон диҳанд. дар ин лоиҳа озмун истеъдодҳои кӯдакон фарқкунанда буданд ва ҳар кӯдак кӯшиш менамуд ки бо ҳунару маҳорати волои хеш доваронро дар ҳайрат гузорад. аз рӯи маҳорати кӯдакон ба онҳо холҳо гузошта шуда онҳо имкони дар даврҳои минбаъда ширкат варзиданро пайдо менамоянд. салом, номи шумо чист? Марҷона. Шумо чанд сола ҳастед? 5 сола. хеле хуб. ва шумо бо кадом истеъдод омадед? Рақс кунӣ. Рақс кунӣ, хеле хуб. Марҷона, мо шуморо дар саҳна интизорем. Хайр. рӯзҳои наздик аз телевизиони Баҳористон.